ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. рости дӯстони азиз, ман хостум либосҳои мактабиро ба навор гирам, вале афсӯс ки иҷозат нашид. ин ҳами қадар кадр шидагии ай либоси мактабӣ тамом. рости бисёр ҷора хоҳиш кардам, вале ҳамқа иҷозат надодан. инҷаи кофтичкаҳо ҳамаш туркиян. туркияо 120 сомонан. нав жакеташ 180 сомон будунам, кардиганаш на юбкаҳо ҳаста, юбкаҳошон 120 сом. хулоса дӯстони азиз, меравем оз дигар ҷора ба навор мегирам. амирӯз чанд ҷора бозор ба ҳамин мақсад омадам ки либосҳои мактабиро ба навор бигирам, вале иҷозати ба наворгирӣ надодан. барои ҳамин бахшиши зиёд намешава либосҳои мактабӣ видеош. ҳозир бошад ман тарафи пажарка омадам, якум дарвоза, дуюм ряд. манам хе румолҳои дубайскии қиматиро ёфтам дар якҷо. бисёр ва хоҳиш мекунанд ки қиматиёрам нишон диҳед. ва инагам иноро ман ба навор гирифтагӣ ҳастам. метавонед тамошо кунед, бинед. бисёрам хушрӯ. ино нархошон 150 сомон. яъне ми қадар ранг дора. яъне иш сиё нестай, рангаш тёмный савзай, савзи торикай, вале дар видео ранги сиёҳ омадастай. коричневиш беҳад хушрӯ. ана шолдорҳо ҳастай, шолдорҳо оригиналошан, дубайскиёшан 140 сомон. ино бо простояш буд, ман видео када будам, дида будед дӯстони азиз. 50 сомон буд ба фикрам, хато накунам. ана ин шарфҳо боша 150 сомонӣ. ино ҳамаш дубайскиян, ҳамаш фирмини дубайскӣ. ина ҳастай аз анами намуд мрамроям ам хали тайёр кардагӣ будиян. лапша 120 сомонӣ мрамрои фирминиш. мисол худкун нестан ино. ҳамин дуконе ки ҳозир ман ба навор гирифтагим, румолошон ҳамашон ино ваян, логотипошон кати 90 сомон. ана ин намуд мрамрои гулдор. ино румолан. ина марҳамат ҳаст бо шарфҳои ҳамқа вишифкадорҳои фасон 150 сомон. анамқа ранго дора. баъд инаи сиёҳу савзбо ҳастай. ина бинед, ин ҳамқа вишифкаи ҳамаш худаш аҷоиб фасон метавад 130 сомон. ана бардовый, сафед, савз иёш 140 сомонӣ. ана ин бардовую розовиям ҳамихел. ина сабзам. ана фиолетовию оранҷевӣ намудаш ки қиматтаракай 150 сомай. бо ҳаста зана ино, инош 100 сомонӣ. шарфҳои хушрӯ. ана иноям дубайскиян дӯстони азиз. рангошон беҳад рангҳои хушрӯ. 150 сомонӣ. ҳамаш вишифка доранд. материалошам, сангчаҳошам тозаян. ина агар дар кор бошад нависед, мо доставка дорем. ба русия бисёртар хоҳиш мекунанд ба мо доставка кунед гуфта. дар ватсап нависед дӯстони азиз, бо пратар мефаҳмонам. як илтимос аз шумо ки ё голос равон кунед ё нависед, зеро ки ман кор мекунам ва дар зангҳо ҷавоб дода наметавонам. чунки вақте менависед и бекор кашида, метавонам дар ҳама вақт шумо да ҷавоб диҳам. анамхе арганзаҳо ҳастай, арганзаҳои тозааш 150 сомонӣ. ино шарфан ҳамаш. баъд ҳаст бо анамин 120 сомона. гирбишинои арзонам ҳастай дӯстони азиз, чӣ тавре ки медонед аз дигар видеоҳои румолом. агар тамошо карда бошед, гирбишинои фасони нигиндори 50-55 сомонашам ҳастай. иҷада бошад анамхе вишифкадоро. рости ин нархи донашай ва и дукона бори аввал ман ба навор гирифтаистам. намедонам акун чӣ хеле дар дигар ҷо нархҳо. барои ҳава якбор бозор омадед, касеам хеле имконият дорад дар тоҷикистон ҳастай, метавона якбор муқоиса кунам ин нархҳоро. агар ки ҷои арзонтар боша, сипас аз уҷа мисол харидорӣ кунам. ина шарф бо алкашканам дошта, шарфи резинӣ ғафсак, неким намудаш беҳад хушрӯ 70 сомон. ина иҷада бо ҳастай 70 сомон ё туркати.
ина марҳамат рангошон. дӯстони азиз, ана ин намудо оригиналош. Аз иноям ма 50 сомонаша ба навор гирифтагим 45 маша. Иҷа боша 75 сомонаву ина иное ки кори дастӣ кардагӣ ҳаст, ино ҳамаш ваян шарф 100 сомон корои дастиш. оригинал ма гумон намекардам аминоам хеле нархан. иҷада дӯстони азиз хостум якчанд вая нишон дим, вале нархҳои ино нестай. Нархҳошон мисол беҳад иҷа интихоб васеъ буд. ё ҳамаш украшениҳои киртаян. Ва амин бисёр шахсоне ки бисёр муштариёне ки аз мо паплин харидорӣ мекунанд, украшениҳоам нишон тиҳед гуфта буданд. Барои аввал ямхе як видеои умумӣ кардам. шумо бинед, касоне ки дар кор бошад метавонад ки мисол заказ кунад. мо доставка дорем бо мисол киртоошон. нами сангчӯҳо ҳар яктаира бисёри бадбор, ҳар яктаира мисол савдогар вақт надошт ки нархоша ба мо гап зана. аз ҳамин рӯ ҳама хел ма видео кардам, партофтам, то ин ки шумо бинед. агар дар кор бошад баъд бо рафта мепурсам, баъд метавонед харидорӣ кунед. ина бинед сангчӯҳ ҳар хела нархошон. пакетик мефурӯшанд 1 сум, 2 сум, 1.5 сум. хулосам хеле нархо дора. вобаста ба анамин пакетико бисёрай камай. ино бо подставкои отдельни доранд. ози подставкошам нишон метавонам ва ёам хеле нархай. баъд аст анахе метражниҳоям ам хел нархошон дӯстони азиз 3 метрш 10 сум, 2 метрш 10 сум. хулосам хеле нархо ҳаст. боз ана ино инаи 3 қабатош ҳастай, 3 пичкагиё 1 қабаташ ҳастай. нархошон гуногуна инора. ина агар дар кор бошад нависед. аз анамин чанд сум буд, 4 метрш 15 сум буд. хулосам хеле нарх дора. ина рангоша бинед. касоне ки мисол мехоҳад метавонад ки интихоб кунад украшения кирта барои худаш сурат гирифта ба наздикон равон кунад, то ин ки барои онҳо пайдо кунанд. ин украшениҳоро дӯстони азиз ма аз корвон тарафи медонед тарафи мираж якум дарвоза ба навор гирифтагӣ ҳастам. якум дарвоза дуюм ряд широкий ряд мешавад. анам дуюм ряд биравед ҳастай. ина ин туморо ҳаст бинед. баъд ами пешакҳои кирта биромадаем хе тайёр. ози насиб карда бошад то охири видеоро тамошо кунед. уҷада бо дигар хелшам ҳастай. иҷада бо парро ҳастай. рости нархоша напурсидаем чӣ тавре ки гуфтам. вақт надоштан. саҳари рӯз буд ва борошона ҷобаҷо доштан. баъд ана ина бинед, анами пешаки кирта будай зарда иҷада сафед омадай. ина бинед, ами тайёра мегирифтӣ дар пеши кирта мечаспонӣ тамом. турбаринай худаш. инами турбаринай. тунук нестай турбарино, некем хеле ғафсам нестай. хулосам хе самарқандӣ мешава агар ягон киртада ира часпонӣ. ора мегирӣ ҳамхе дузанда медуза. ина ин намудуш борикакан бинед. ина бо ҳаста зана ин намуд сангчадор худашоро додагӣ. ана ин незниш хушрӯ анамуд борикаш. хулас нархошон ҳар хелай. ба фикрам 35-45 сомонай. ҳамин як пешаки кирташ. ина ҳастай анаи гуло барои ороиши пеши кирта. нигоҳ кунед ҳамаш нигина муҳраву нархошон 5 сомонӣ як донаш. бо ҳаст ана ино нигинчаҳои майда. рангошона бинед чӣ хел бисёранд. ози бисёриҳо кори дастӣ мекунанд. мисол барои пеши кирта аз амино хушрӯ истифода мебаранд. интернета бинед чӣ қадар ороишҳои кирта хушрӯ биромадагиай. ҳамашон мисол корҳои дастикатӣ аҷоиб фасон метова. ба ҳаст аз ана ин намуд муҳро. ма дар Россияда бисёртарам хеле муҳро заказ мекунанд.
мӯрӯи шикастагӣ ҳастай, баъд мехе рӯзакуш ҳастай. На марҳамат дин намудай тур ҳаст, шол ҳастай, чӣ хеле ки меган.